салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон бахайр бошад. Дар видеои имрӯза ман роҳи минус ва плюси интернет-магазини Озон Wildberries Яндекс Маркетро барои шумо мефаҳмонам. биёед аввал аз тарафи плюсаш сар мекунем. чӣ хеле ки дидосид ҷои кори ман ин хона аст духтаро. шумо шарт нест ки аввал ҳар саҳархези фарзандотона ё ки аз хонатон берун баромада дар дигар ҷо рафта кор кунед. дуюмаш ин ки коратон дар дасти худатон аст. кай хоҳед кор мекунед, кай хоҳед дам мегиред. сеюм ин аст ки вақте ки шумо агар фарзанди майда дошта бошед духтаро, хеле ва хеле ин барои шумо удобна ҳаст. шумо намепурсед ки ягон каса ки фарзанди барои фарзанди шумо нигаҳбинӣ кунад. ҳозир ки фарзанди хурди ман Усмон 6 сола аст. имсол ки дар синфи 1 мерад, мо дар нулавой класс хондосем. ҳозир бо разни занятиҳо ва логопед, ба психолог, ба дефектолог, ба занятиҳо ва участвовид мекунем. аз ҳамин сабаб духтаро бемалол ҳам ба тарбияи фарзанду ҳам ба кору бори худатон машғул шуда метавонед. минусаш ҳамин ки духтаро чӣ хеле ки дидосед дар ҳар як видео ман ҳаракат мекунам бо максимальна порядок када нишон додам ба ҳар рӯз ки хони шумо анами хеб бардак аст. минусаш худо нагояд ки агар ба хони шумо ягон меҳмон биёд, ҳами ин борои дохун дошта мечинед ки як рӯзи дароз вақт мегузарад. боз як минусаш аст ки духтаро дар ягон ҷо агар шумо рафта 10-12 соат кор кунед, вақте ки кори шумо дар дасти худатон ҳаст, худде ки 24 соат шумо кор мекунед. ин рӯз намегӯед, шаб намегӯед, кай хоҳед ки дам мегиред, кай хоҳед ки кор мекунед. баъзе рӯзҳо мешавад ки ҳарчи тез кора тамом кунам гуфта то саҳарам мешад ки кор мекунам. духтарои азиз, агар шумоям нияте ки аз хона нишаста интернет магазин кушода роҳи савдоя бо тариқи онлайнӣ мехоҳед ки ёд гиред, марҳамат дар курси ман номнавис кунед духтаро. аз сари ки номнавис кардан дар ҳамин Озон Wildberries Яндекс Маркет меомӯзонам то ба савдо баромаданатона.